ба ин зан нигаред. 5 моҳи пурра аз дасти шавҳар ва хуштоманаш дар оғилхона зиндонӣ шудааст. баъзеҳоро садқаи номи инсон будан кунад. мо ҳама мегӯем оила муқаддас аст, шарафи инсон болотар аз ҳама чиз аст. аммо дар Сурхандарё як воқеае рӯй дод, ки ин суханҳоро ба масхара табдил дод. келини ҷавон ҳамагӣ 28 сола 5 моҳ пурра аз дасти шавҳари хуштоманаш дар оғилхона зиндонӣ шудааст. 5 моҳ, на 5 рӯз. дар ҳоле ки модарони дигар бо муҳаббат кӯдакро интизоранд. ӯ бо пӯчоқи тарбуз рӯз мегузаронд, гурусна, азоб кашида, вале зинда монд. ва чӣ фоҷиае бузургтар аз он, ки ӯ дар ҳамон оғилхона фарзанд ба дунё овард. ин на танҳо зулм ба як зан аст, ин зарба ба виҷдони тамоми ҷомеа аст. оила бояд паноҳгоҳи муҳаббат бошад, на зиндони азоб. шавҳар бояд сипар бошад, на душман. хушдоман бояд сояи модар бошад, на ҷаллод. савол танҳо як аст: оё мо ҳанӯз одамем, агар чунин ҷиноят дар хонаи паҳлӯи мо рух диҳад ва мо хомӯш бошем? мо наметавонем бигӯем, ки ин танҳо қиссаи як келин аст. ин оинаест, ки ба мо нишон медиҳад, агар ҷомеа чашм пӯшад, пагоҳ ҳар кадом мо шоҳиди чунин фоҷиа мешавем. шарафи инсон муқаддас аст, оила муқаддас аст. касе ин ду арзишро поймол мекунад, на танҳо як занро мекушад, балки виҷдони моро низ мекушад. имрӯз шавҳару хуштоманаш дар ҳабсанд. имрӯз келин бо кӯдакаш зери табобат